қаҳрамон хоҳад гардед ва дастаи мо бошад дар сурати пирӯзӣ аст барои шурӯъ гардидани рақобат ва мо садои ҳуштаки абдурашид худойберганевро ҳам шунидем, довар аз кишвари ӯзбекистон ва дар рақобати имрӯза ба дар туби солаи тоҷикистон ва инҷо ҳамлаам дар иҷрои бозигарони мо аст. Имконият пайдо мешавад ва инҷо ишора мешавад ки ту ба дасти бозигари ба қафо баргардонда мешавад аз ҷониби Арлен Имеров. Инҷо имконият барои ҷавонони тоби солаи кишвари мо ва қоида гирифта ӯро дар ҳамон бозии аввали ҷавонони мо бошад. Туп дар идораи бозигарони дастаи Қирғизистон аст. Эрбол Бакрединов инҷо ба ҳамла пайваст мешавад. Пас ба дохили ҷаримаҳгоҳ ва дар дифоъ бубинед ки баргардонда мешавад. Ирсол ба дохили ҷаримаҳгоҳ ва хавфнок ҳам буд. муваффақ гардид ки бо садгузорин ҳолатро бартараф кунад. Як имконияти дигар ва Рустам Камолов инҷо ҳарчанд бовар мегардонад. Беҳтарин партофти Рустам Камолов имконият ҳаст. чуне ки гуфтем дар ин дидор мусовӣ ҳам зард ҳам нишон дода шуд ба Аман Турисаков. ин дуюмин корти зарди ин бозингар буд. дӯстони азиз, ва ин бозигар акнун бояд аз майдон гирифта шавад, майдонро тарк кунад. дақиқаи ҳафтум корти зарди аввал аз ҷайби Абдурашид бекор карда мешавад ва корти сурхи мустақим нишон дода мешавад. ва навбати ҷавонони тоби солаи мо зарба аз беруни ҷаримаҳгоҳ ва чӣ гуна хавфнокам буд. нигоҳ дорад. бале, дастаи мо метавонад идома ёбад. партов ба дохили ҷаримаҳгоҳ имконият ҳаст ва ин ҳолат низ Арлен Имеров онро идома дода истодааст. пас ба дохили ҷаримаҳгоҳ инҷо фурсат пайдо мешавад ва як гузариши дигар зарба ва гол. мутаассифона бубинед ки чӣ гуна инҷо хатти дифои дастаи мо заиф бозӣ мекунад. розиқов буд идома ёфт аз байни ду бозигари хатти дифоъ. туп ирсол карда шуд аз Мусо Қаҳоров. озодона тупро мегузаронад Ҷамболот Ормонов ва бо пои мо пас ба самти Муҳаммад Назриев. гузаришу як гузариши дигар ва мо зарбаро инҷо намебинем. Зарифзода ҳаракатҳою кӯшишҳою зарбаи Зарифзода ва инҷо дарвозабон муваффақ мешавад ки ин ҳолат ба рақобат ворид кард. ба дохили ҷаримаҳгоҳ имконият барои дастаи мо зарба ва боз ҳам туп баргардонда мешавад. партов ба дохили ҷаримаҳгоҳ имконият ва як фурсати дигар, аммо ту боз ҳам аз майдон берун мешавад. думи ҳамлаи дастаи мо тавассути канори рост. кӯшишҳои Зарифзода ба самти ҷаримаҳгоҳ меояд. партов ба дохили ҷаримаҳгоҳ як имконияти дигар ва партов ба дохили ҷаримаҳгоҳ кӯшиши навбатӣ ва боз ҳам ту аз майдон берун карда мешавад. Зарифзода партофти ӯ ба дохили ҷаримаҳгоҳ зарба ба самти дарвоза ва ту аз паҳлӯи дарвоза тупро идора карда истодааст. партов ба дохили ҷаримаҳгоҳ Одур Назарзода зарба ба самти дарвоза. акнун довар ба майдон бармегардад ва ягон хел қоидавайронкунӣ набуд. дӯстони азизу арҷманд, гузаришҳою зарба ба самти дарвоза ва каме ноаниқ инҷо анҷом дода мешавад. ва бо ҳамин тамом, дӯстони азизу арҷманд, садои ҳуштаки Абдурашид Худойберганев баланд мешавад. арзанда андари майдони рақобат шуд. хуб, пас аз 15 дақиқа дӯстони азизу арҷманд дар ҳамин варзишгоҳ маросими ҷоиза супорӣ баргузор мешавад. дастаи Ӯзбекистон дар ҷои аввал қарор гирифт, қаҳрамон шуд. дар ҷои дуюм тими Қирғизистон ва дар ҷои сеюм бошад дастаи Тоҷикистон мавқеъ гирифт.